салом алейкум дӯстони гиромӣ. Ин барномаи тафсир аст. Бо шумо ман Ҷамшед Диёров ҳастам ва дар ин навбат мехостам ки дар бораи талаботи моддаи 321 кодекси мурофиаи ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз назар гузаронии далелҳои шаръӣ ба шумо маълумот пешниҳод кунам, чунки бениҳоят муҳим аст ва ман фикр мекунам ки маҳз яке аз моддаҳое ҳаст ки дар рафти мурофиаҳои судӣ нағалона вайрон карда мешавад. касоне ки барномаи моро тамошо мекунанд ва агар иштирокчии мурофиаҳои судии ҷиноятӣ бошанд, бояд ба хотир биёранд ки оё дар ҳақиқат дар мурофиаҳое ки онҳо иштирок мекарданд ҳамин ҳодисаи пешниҳод кардани суд, сарафи суд пешниҳод шудани далелҳои шаръӣ ба шумо вуҷуд дошт ё ки надошт. далели шаръӣ чист? мухтасар ва кӯтоҳ карда гӯем, далели шаръӣ он предмет, ҳуҷҷат, он олотҳое мебошад ки ба воситаи он ҷиноят содир карда шудааст ё ки ӯ худаш объекти ҷиноят ҳаст. ба мисоли корде ки ба касе захм расида шудааст, амволе ки аз манзили истиқомати ягон кас дуздида шудааст, ҳуҷҷате ки тақаллубкорӣ карда шудааст, мисол онро дар назар мегирем. мисол мо метавонем парвандаҳои пурсаду садоро ба хотир биёрем. нисбати Бузургмеҳри Диёров айб эълон карда шуда буд ки гӯё талони техасмотро ӯ қалбакӣ карда бошад, вале дар мурофиаи судӣ аз тарафи суд ба ягон кас ин ҳуҷҷат пешниҳод карда нашуд. гуфта ҳам мешавад ки гӯем ки гӯё нест. агар далели шайъӣ пешниҳод карда нашавад ва ба далели шайъӣ такя карда шавад дар вақти айб, ин маънои онро ҳам дорад ки ин ҳуҷҷат, ин далел умуман вуҷуд надорад, аз ҳаво гирифта шудааст. мисол мегирем ки гуфта мешавад ки маводи сафеди бо бӯи спецификӣ махсусе дошта ки баъдтар муайян карда шуд ки героин буд аз фалон одам дар намуди 200 грамм ё ки 1 кило пайдо карда шуд, вале на худи ин мавод ба ғайр аз ҳамон экспертиза пешниҳод карда нашавад. ин ҳам нопуррагии тафтишоти судиву тафтишоти пешакиро нишон медиҳад ва набояд чунин бошад. ин бархилофи талаботи моддаи 321 аст. ва дӯстон, ҳамин маълумоте ки ман ба шумо мегӯям, шумо метавонед дар вақти пешниҳоди шикоятҳои худатон ба судҳои болоӣ истифода баред. бинед моддаи 321 чӣ мегӯяд? далелҳои шаръӣ ҳангоми таҳқиқ ва тафтиши пешакӣ ба парванда ҳамроҳ карда шуда, инчунин далелҳои шаръӣ нав пешниҳод гардида бояд аз ҷониби суд аз назар гузаронида шаванд ва тарафҳо пешниҳод гарданд. яъне ки дар бораи он менависад ки бояд аз ҷониби суд, бояд. ин хеле не ки суд метавонад онро ба тарафҳо пешниҳод кунад. яъне ки агар суд метавонад менавишт, мумкин буд ки суд гӯяд ки дар он ҷо нависта шудааст ки ман метавонам ё ки наметавонам, хоҳам пешниҳод мекунам, хоҳам пешниҳод намекунам. вале қисми якуми ин модда мегӯяд ки суд бояд аз ҷониби суд аз назар гузаронида шавад ва ба тарафҳо пешниҳод гардад. тарафҳо киянд? тарафи ҳимоя аст, тарафи дуркунандаи давлатӣ ҳаст. ҳарчанде ки дар рафти тафтишоти пешакӣ онҳо пешниҳод карда шуда бошанд, ҳам муайян карда бошанд, аз назар гузаронида шуда бошанд, вале он тафтишоти пешакӣ аст, тафтишоти муҳиму асосии парванда нест. тафтишоти муҳим ин тафтишоти судӣ аст. бояд ки ин далелҳо ҳамчун далели шаръӣ ба тарафҳо пешниҳод карда шуда бошанд. дар мисоли мурофиаи вазбинтару дигару дигар гап мезанем. мисол ҳангоми куштор ҳатман бояд ҳамон олати куштор, асбобе ки бо он ҷиноят содир карда шавад пешниҳод карда шавад. дигар далелҳо дар шакли либосу дигару дигар бояд ҳатман пешниҳод карда шавад. дар мавриди пешниҳод накардан, ин маънои онро дорад ки гӯё асбобҳо умуман вуҷуд надоранд. шахсеро гунаҳгор ҳисоб мекунанд, вале далеле ки исбот мекунад ки маҳз бо табар кушта шуд ва бо кадом табар кушта шуда буд, мисол мегӯем, нест, вуҷуд нест, аз ҳаво гирифта шудааст. ин чунин маъноро дорад. далелҳои шаръиро бо дархости тарафҳо бо ташаббуси суд, судя дар ҳар лаҳзаи тафтиши судӣ аз назар гузаронидан мумкин аст. яъне агар шумо
ба шумо як бор ягон асбоб ягон далели шаъиро аз дур ҳам нишон доданд, онро тафсир карданд, хусусиятҳошро гуфтанд, аз назар гузаронданд. шумо ин маънои онро надорад ки фақат як бор мумкин аст шумо даъво наметавонед кунед ки як бори дигар аз назар гузаронед. шумо метавонед дар рафти мурофиаи судӣ дархост пешниҳод кунед. дархости худро албатта ки асоснок кардан дар кор, барои чӣ шумо як бори дигар мехоҳед аз назар гузаронед далели шаъиро, чиро ҷустанӣ ҳастед дар он. аз назаргузаронии далели шаъӣ барои баррасии моҳиятану ҳаматарафаи парванда чӣ медиҳад? агар шумо инро исбот карда натавонед, зарурияти аз нав такроран аз назар гузарондани далели шаъиро ба суд пешниҳод карда натавонед, суд метавонад шуморад ки шумо вақтро кашол медиҳед ва ин дархости шуморо рад кунад. далелҳои шаъиро барои аз назаргузаронӣ ба шоҳидон, коршинос, мутахассис пешниҳод кардан мумкин аст. яъне бинед, агар далели шаъиро шумо нопурра аз назар гузаронида ҳисобед, шумо метавонед ки дар ҳамон дархостатон як бора дархости даъвати ягон шоҳид, ягон коршинос, ягон мутахассисро низ метавонед кунед бо пешниҳоди саволҳое ки ба ин мутахассис шумо пешниҳод карда метавонед ки дар вақти аз назаргузаронии иловагии далели шаъӣ ба он ҷавоб гардонад. ин хеле ҳам муҳим аст. мисол вақти пешниҳод кардани далелҳои хатӣ, агар гирем тақаллубкори ҳуҷҷатҳо, дар он ҷо диққат карда мешавад мисол ба ранги ҳамон ручка, ба тарзи навиштан, ба сифати коғаз, ба сифати бланка, мутобиқати он ба стандартҳову дигару дигар. агар ҳамон ягон камбудӣ, ягон тарафе бошад, ягон хусусияте бошад ки дар ҳамон ҳуҷҷате ки дар рафти тафтишоти судӣ ё тафтишоти пеша ки ба он диққат карда нашуд ва саволи нав ба миён омад, шумо як бора бе ягон тарс метавонед ки аз суд дархост талаб кунед ки дар мурофиаи судӣ, дар фикри айбдоркунӣ ҳамчун далели шаъӣ мара ҳамин ҳуҷҷат оварда шудааст ва барои бартараф кардани шубҳа оиди оне ки ин хулоса дуруст аст ё ки дуруст нест, мо хоҳиш мекунем ки мутахассис фалонӣ ва далели шаъӣ барои пешниҳод омӯзиш ба мурофиаи судӣ пешниҳод карда шавад. аз чунин ҳуқуқҳои худ шумо набояд истифода набаред. ҳама тарафа бояд шахс истифода барад то ин ки худро ҳимоя кунад, наздикии худро ҳимоя кунад, чунки донистани қонун ин сипари шумо ҳаст ва барои манфиати шумо ҳаст ва маҳз ҳамин барномаҳои мо низ барои баланд бардоштани савияи дониши ҳуқуқии шумо ҳаст. аз ҳамин лиҳоз дӯстони гиромӣ, обуна шудан ба барномаҳои мо, ба онҳо лайк мондан, тавсия кардан ба дӯсту рафиқонатон фаромӯш накунед. ва охирон иловае ки карданӣ ҳастам дар асоси моддаи 321 кодекси мурофиаи ҷиноятӣ он аст ки натиҷаи аз назаргузаронӣ дар протоколи маҷлиси судӣ бояд сабт карда шавад ва ҳатман ки он бояд тасдиқ гардида шавад ва сабт карда шавад. ташаккури зиёд дӯстони гиромӣ, то боздид.